ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. аммо шумо ба ин роликҳо бовар доред ё ин ки на, инро худи шумо дар комментария менависед. Дар видео як лайк мемонем, ба канали мо подписатсия мекунем, мо бошад сар мекунем. ин роликро шикорчиёни ҷинҳо дар як қабристони кӯҳнае ки дар ин ҷо кайҳо боз мурдагор намекунанд, дар ҳамон ҷо ба навор гирифтаанд. вақте ки инҳо ба ин ҷо меоянд, дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддиро намебинанд, аммо вақте ки мехоҳанд аз ин ҷо баргарданд, мошини онҳо завадид намешавад ва яке аз онҳо капотро кушода мебинад, ки барои чӣ мошин ба кор надаромада истодааст. лек вақте ки ӯ мехоҳад ин корро кунад, аз пушташ ба ӯ чизе ҳамла мекунад, ки ин ҷавон аз тарси хелом зиёд ҳатто аз ҳуш меравад. Foi. Mano, acho que deu certo. Mano, o que é aquilo, velho? Velho. Galera, peraí. Que pressão, cara. Ó. Ai, Yuri. ва вақте ки рафиқонаш мебинанд ки ӯ дар замин афтодааст, зуд ба назди ӯ меоянд ва аз ӯ мепурсанд ки чӣ гап шуд. аммо ин шахс мегӯяд ки ман ягон чизро ёд надорам, лек ҳамаи ин дар камера сабт шуда буд. ин роликро бошад дӯстон аз камераи видеорегистратори як мошин гирифтанд. ҷавон мегӯяд ки ман дар шаби дар роҳ ба хонаам рафта истода будам, лек вақте ки ман омада истода будам, дар лаби роҳ чизе ба мисли зан истода буд ва ман хелом зиёд тарсидам. ва вақте ки ман каме дигар ин тараф омадам, ин чиз на дар лаби раҳ, балки дар мобайни раҳ пайдо шуд. ва ман боз дар интернет роликҳое пайдо кардам, ки ҳамин гуна чизҳо дар камераҳои мошин афтидааст. марҳамат, бинед. бисёри рӯзномаҳо мегӯянд, ки шояд дар вақтҳои пеш дар ин роҳ ягон кас фалтида бошад ва барои ҳамин ҳам ҳар одаме ки дар нисфи шаби аз он ҷо мегузарад ва ӯро мебинад, ӯро метарсонад. ин видеоро бошад дӯстон, як шаҳрванди штати Аида ба навор гирифтааст. ин ҷавон худаш мегӯяд, ки дар осмон як чизи хелом аҷибро дидаамад, лек аз ҳама аҷибияш дар он аст, ки ин чиз мисли одам буд ва дар осмон каме парвоз кард ва баъдан дар пушти яке аз сохтмонҳо пинҳон шуд. Christ? Please, Rafael. Mom, es un hombre.
Yes, Mom. But it went behind the... It went behind the tree and I can't see it no more. Oh, no, it's right there. Hello? I'm gonna come home right now, but Vanessa, do you mind moving your car so I can... You don't think that's balloons? ва ин дар ҳақиқат чи аст то ҳол ҳеҷ кас намедонад. баъзе аз одамҳо мегӯяд ки шояд ин инопланетяне бошаду ба сайёраи мо омада бошад. ва боз одамоне пайдо мешаванд ки бо боварӣ комил мегӯянд ин ведма аст. аммо афсӯс дӯстон, мо аниқашро намедонем. Короткое видео было снято охранником на складе пищевой продукции.